ассалому алайкум дӯстони азиз подписчикони ҳамешагии канали Агентства ТВ. дӯстон, имрӯз 3 декабри соли 2025 навори бениҳоят ҷолиб кардам ки ҳама квартираҳо бардори азиз ғайр аз як хонаву як мағоза ҳамаш аз Душанбе ҳастанд. яъне ки аз центри шаҳри Душанбе ҳастанд квартираҳо. касе ки квартира кофтеса боша, агар марҳамат ҳамин навори мара аз аввал то охир тамошо куна ва агар квартираи хача бихоҳад ки савдо куна, метавонад ки дар рақамҳои рӯи навор буда муроҷиат кунад. Бардори ғариб имрӯз 1000 рубл баробар ба 117 сомона 34 дирҳам баробар аст. хулоси гап, меҳмонои азиз, канали Агентствада хуш омадед. Сарбаланд ва хонобод бошена. қиссара кӯтоҳ мекунем бародарҷонова, лайкора мезанем, ҳатман навори имрӯзара тамошо мекунем. Мегзарем ба аввалони аввал. бинед дӯстон, квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе аст. инами пеши кохи борбад дай бардоро дур намерем. назди амонатбонк дай. инами квартира. ҳамаи суратош ҳастай. хоҳишманд аз аввал то охир сараввал тамошо кунед. бардори ғариб, як рӯз дар як рӯз насиб боша шумодам ин хонаҳо насиб мекуна. фақат умед бандед. ду ҳуҷра дорад 52 метри квадратӣ да сеюм этажай. бародарҷон дур намебурӯй. этажи сеюм дай. нарх кадан 650 000 сомонӣ. рақамҳои 912 91 19. ҳолат состояниш бардоро об свет медонед ки аллакай дар центри шаҳри Душанбе дар назди кохи борбад назди амонатбонк бе об намешавад, бе свет намешавад. ира шумо фаромӯш накунед бардоро. таъмири бениҳоят хуб дора. гарм чи дора, отопление ҳастай, боз техпаспорт дора. хаяка боқӣ маълумота бардоро ма ката мегзарам. метавонед ки занг зада аз худи ҳамин соҳибхонаҳо боз пурсон шавед. деюмин эълон мегзарем дӯстон. боз квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. мегӯян ака айми шоссеи микрорайонмон, ай этажкои баланд боша ака. илоҷ боша ман квартира мақсад ранги оғил набоша. баъзе эсмо бародарҷоно ҳамхели квартира мекунед ва ҳамин намуд комментора менависем бардоро мисли оғил набоша. не дӯстон, шигр кардан кора сараввала. ду ҳуҷра дорад 52 метри квадратӣ дорад дар дуюм ошона дар шоссеи микрорайони шаҳри Душанбе. 567 000 сомонӣ анами хеле ремонтшухатӣ 52 квадратай бардоро. рақамҳои 4 то 8 44 728. метавонед ки айни ҳол дар рақамҳои ака занг бизанед, рафта аз наздик бибинем. боз ба эълони сеюм мегзарем. касоне ки ана квадрати калон мекова то квадрати 68-70 метри квадратӣ мекова бардоро, ина марҳамат ҳолат состояние ки дар ҳисоби коробкай дар саховат аст дӯстон. иам шоссеи микрорайонда дохил меша, фаромӯш накунед. хуб, квартираи коробка, яъне коробкаги бо нархи 520 000 сомонӣ. баъд аз харидорӣ кардан боз бардори хитон метавонед ки аз кисаи хитон маблағ сарф бидин, ремонт кунед. ҳисоби ин айни ҳол коробка. хуб, агар маъқултон бошад саховат, касе ки саховат мерам бага, ина марҳамат рақамҳои 985 05 52 22 ҳатман ина марҳамат занг бизанед. 38 часпондагия чихе ки хитон дида истодаен. дига бардоро шарт нестай ки тарафи сентра бикунем, барое ки дар центри Душанбе аин. эълони чорум мегзарем шербачо. хуб, квартираи фурӯшӣ дар политехникум. политехникум бардори азиз бениҳоят ҷои як обод аст. бисёриҳо шояд ки рафта бошен, баъзе аз шумо шояд ки не бардорҷоно, бениҳоят ҷои хуб аст. дар чорум этажай 64 квадрат дорад. чорум этажда ду ҳуҷрага бо нархи 579 000 сомонӣ. 580 000 қарибда. рақамҳои 719 91 91 боз 91 дӯстон. метавонед ки занг бизанед. балкона бин бародарҷон, балконша бин. ҳолат состояние бениҳоят хуб. хаяка бардоро агар иҷара бигем ки нақс дора, бениҳоят хатои калон мекунем. панҷумин эълон мегзарем дӯстон ва подписчикои муҳтарам. дар ноҳияи Фирдавсӣ ҳамин хеле як квартираи квадратиш хурдтар ва як ҳуҷра бо нархи каме гаронтар дӯстон ҳаст ки яъне мегӯянд ки мо савдош мекунем, мега ака. хуб, дар чорум ошона аст дӯстон. ҳолат состояние ака средин ба ҳисоби хеле люкси бад намегем ака бардоро, барое ки люксаузи хитон диден. пеш аз ин эълон. як ҳуҷра чорум ошона ҳолат нормали бо нархи 465 000 сомонӣ. рақамҳои 007 55 90 99 марҳамат метавонед занг бизанед. шашумин эълон мегзарем.
бардор азиз ва хоҳарони гиромӣ, модарони гиромӣ, квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Синоай, дар нами ноҳияи Сино бардоро 2 ҳуҷра 60 метри квадратӣ. ҳолаташ хеле бад нестай, нормални квадратшам хубтар, дар ошонаи дуюм аст, дар дуюм этаж 580 000 сомонӣ, 20 000 сомонӣ кам, 600 000 гуфта истодай. бардор ҷуно, ин нархҳоро ман намемонам, хоҳишмандам комменти безеб нанависенед, аз шумо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад. ва рақамҳои 711 боз 11 81 02 ватсап ва ҳамдастия карда маромад занг бизанед. бо таъмир яъне ки нав техпаспорт дорад, ғайр аз ин нархе ки ҳаст муомила дорад. эълони ҳафтум аст бардоро, фикр накунед ки эълони якумай бо. хуб, квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ин ами Шоҳ Мансур Дайдор намерем шер бачо. 2 ҳуҷра дорад, 53 квадрат дорад. ин хеле кату кут дора бардоро. ҳолата бинен бардоро, састаянра бинен, и зебогира бинен. дар маркази шаҳр аёхӣ 640 000 сомонӣ. насиб бошад дар наврҳои баъдӣ ба рубл ҳам мегирем, ами нарх навора мемонем ва ба доллар ҳама мемонем ки бардорои ғариб буда баъзе аз шумо ҳисоб карда нагарден. хуб, рақамҳои 550 боз 50 53 32 ватсап ва ҳамдастия карда маромад занг бизанед. назди кинотеатри нами Зебуни Содай бардоро. ин новостройка, яъне ки таъмири навай, ҳуҷҷатош шаҳрнома дора. хак бо мере қатъияка насиб бошад чикор мекунем, муомила мекунем бардоро. эълони 8 мегзарем, боз квартираи фурӯшӣ дар Зарафшон аст. инами испечак дидай бардоро. дар испечак 2 ҳуҷра дорад, 60 квадратай. квадратш ҳам нормалияй. бигем ки 25-30 квадрат не бардор ҷоно. 60 квадрат нормалияй барои шахсоне ки дар шаҳр аллакай омӯхта шудагиен. мақсад дар деҳот зиндагӣ кардан ба шумо каме мушкил мешавад, аз сабабе ки омӯхта шудагӣ нестен. хуб, дар ошонаи ҳафтум 2 ҳуҷра 60 квадрат 625 000 сомонӣ нарх. бардоро инам хеле хона бошад, метавонед ки дар аввал ҳам дар охири навоям видео номерои ман аст, занг бизанед бардор ҷонон барои савдо кардан. рақамҳои 061 31 охириш 47 маромад. хуб, дигар чиш мон дӯстон, фақат занг зада муомила кардан аз шумо мондааст, халос. эълони 9 мегзарем бардор азиз, боз квартираи фурӯшӣ дар ҳамин шаҳри Душанбе, дар доми чи аст? доми Мастерок бугум аллакай ҳама хид мекуна. дар доми Мастерок аст. хуб, 2 ҳуҷра 64 квадрат дар 13 этажай, дар 13 ошона, яъне бо нархи 620 000 сомонӣ. боз муомила мекунем, мега акамон насиб боша, агар харидор бошад. рақамҳои 889 17 90 90 ватсап ва ҳамдастия ка. дома дидем бардоро, ана ҳамин дом аст, фаромӯш накунед. лифт дорад, лифташ кор мекуна. дилтон бардор ҷуно, дур наравад, боз лифташ кор мекуна. эълони 10 мегзарем широинар. касе ки бага ки ман беста ман бизнесмен мешам, агар бародар дорем, амак дорем, таҳо дорем, амак бачаҳо дорем бардоро ки мехоҳад ки бизнеси хича пеш барад, ина мағозаи тайёр магазин бардоро бо нархи 135 000 доллар. боз муомилаш ҳатман аз номи канали хидмат, аз номи канали агентство бардорҷоно занг бизанед. дар сентри Қубодиён аст, дар назди беморхонаи кӯҳна, назди вокзали кӯҳна, мағозаи детажа ба подвалш агар ҳисоб кунем шер бачаҳо 3 этаж мешавад. рақамҳои 7 + 7 964 229 68 66 занг бизанед бардоро. иваз мешавам мега, бинем бо хубиша иваз мешавам мега бо хонае ки дар сентри Душанбе аст. боқи маълумот аз ака бипурсен. хеле масъалаи алишиам дорад. 135 000 доллар дӯстон. эълони 11 мегзарем. инам хеле бардоро азиз, камера кардану мода равон кардан. ман имрӯз насиб боша бари шумо пешкаш кардестам. ака хонара бинед. ин ҳам дар Душанбе аст, дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ аст дӯстон, назди кӯли Душанбе да, дар маҳаллаи Ҷангалак. маршруткаи канечкаи маршруткаҳои хато накунем бардорҷонон 26 ва 27.
як 800 метр дуртарак то 4 кӯчара мешавад. Каначкаи маршкаи 26-27 вақте ки шумо фур омадаем бардор азиз, баъд ё бо 800 метр дига пои пиёда мерин. Иҷада ма ҳатто ки гарантия метам бардор азиз, овам ҳастай свет ҳам ҳатто ки намебара. Агар бовар накунен, рақамҳо дута ҳаст. Дуюм рақам да бардор азиз, WhatsApp дорад. Дар рақамҳои аввал касе ки дар Тоҷикистон ҳаст, интернет агар шумода мушкилӣ шавад, яъне +7 926 933 0349 русии WhatsApp якамон ва Тисел яка 937 ва +990 0400 бардор азиз, метавонед ки шумо занг бизанед. хона медроем ку бардор азиз, инам хеле нёкамо зака даромадиса. хона медроем коридор якним ба ҳафтаи дарозиш. Аки дар инҷа қарор дорад бардор азиз, дар даруни коридор 3 дар хона, як тага ҳамом дорад. Як тага ҳамом дорад. Ду хонаш бошад 3 ба 4, залаш бошад 4 ба 6, ҳамом бошад якним ба ҳафтаи дӯстон. Нархе ки 470,000 сомонӣ айни ҳол гузошта шудагӣ. ҳатман аз номи канали агентства дӯстон муомилаи хуб карда мешавад. ин хона аз як бобо монай бардоро. Аки бобо мада бобои радной намешава, мехоҳад ба шаҳр брава, ба хонаи сексиягӣ брава, ки яъне ки син сол камтарак калонтар шудагӣ аст. аз ҳамин сабаб хонаи заминӣ ба ман намега ам бобои мо. хуб дӯстон, акада занг бизанем, рафта аз наздик боз хонара метавонед ки бибинед. бардоро нагрехта хоҳишмандам лайк чой бисмар бизанед, подписатсия кунед агар аз шумо ҳеҷ чиз намеравад. инам хел квартираҳо бошад, дар кадом нуқтаи ҷумҳурии Тоҷикистони худмон бошад, агар бардоро дар рақамҳои рӯйнавор метавонед ки шумо муроҷиат кунед. канали агентства дар хизмати шумо аст. подписчикои муҳтарам, ба шумо ман ташаккур мегӯям. навори маро қадр карден, аз аввал маро то охир тамошо карден. ман аз ин бениҳоят миннатдор. бача лайка биза. барои савдои хонаи худ метавонед ки бародарҷо муроҷиат кунед. ман дар хизмати шумоем. то наврои оянда панотон ба худо.